мувофиқи маълумоти омории то 30 апрел ҷамъоварӣ гардида барои иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ дар заминаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, яъне синфи 11 ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ ҳамагӣ 91504 нафар номнавис карда шудаанд. ҳарчанд ки мо корҳои иттилоърасониро ва ҳамчунин таблиғотро дар доираи имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ дар як сатҳи зарурӣ ба роҳ монда бошем ҳам, бо вуҷуди ин баъзе аз мушкилот ё ин ки камбудиҳо низ ҷой доранд. аз ҷумла яке аз ин мушкилот ин аз тарафи довталабон камтар ё нисбатан бештар интихоб гардидани гурӯҳҳои ихтисосҳои алоҳида мебошад. ва чун солҳои пешин, соли ҷорӣ низ довталабон, аксари довталабон гурӯҳи ихтисосҳои панҷум, яъне тиб, биология ва варзишро интихоб намуданд ва шумораи умумии довталабони дорои таҳсилоти миёнаи умумӣ, яъне синфи 11 ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, ки гурӯҳи ихтисосҳои панҷум, тиб, биология ва варзишро интихоб намуданд, нисбат ба нақшаи қабул 150% ташкил медиҳад. яъне дар умум дар доираи гурӯҳи ихтисосҳои панҷум озмун барои як ҷой 1.5 нафарро ташкил медиҳад. албатта ин омори умумӣ ва агар мо дар доираи ҳамин гурӯҳи ихтисосҳои панҷум ба ихтисосҳои алоҳида назар афканем, бинобар интихоби зиёд озмун барои як ҷой аз рӯи баъзе ихтисосҳо то 300 нафар ҳам мерасад. ва аз рӯи серинтихобӣ дар ҷои дуюм гурӯҳи ихтисосҳои чорум, яъне ҷомеашиносӣ ва ҳуқуқ қарор дорад. мутаассифона чун солҳои пешин шумораи довталабони гурӯҳи ихтисосҳои якум, яъне табиӣ ва техникиро интихоб карда, нисбат ба шумораи ҷойҳои тибқи нақшаи қабул дар доираи ин гурӯҳи ихтисосҳо ҷудо гардида ҳиссаи хеле камро ташкил медиҳад. чунончи таносуби ин ду шумора, яъне шумораи довталабон ва шумораи ҷойҳои нақшавӣ 66.3% ташкил медиҳад. яъне бубинед, агар мо омори мазкурро дар умум ба назар бигирем, озмун барои як ҷой дар доираи гурӯҳи ихтисосҳои якум ҳатто як нафарро ҳам ташкил намедиҳад. ва агар боз ҳам мо сода карда гӯем, агар рафту ҳамин шумораи мо зикр карда ки 14261 нафарро ташкил медиҳад ва шумораи ҷойҳои нақшавӣ бошад 21598 торо. агар ҳамин шумораи довталабони зикр гардида аз ҳамин шумора ҳамаашон гӯем холҳои гузаришро соҳиб шаванд ва ҳамаи онҳо ихтисосҳои гуногунро интихоб карда бошанд, эҳтимолияти донишҷӯ шудани онҳо хеле баланд аст. албатта агар ҳолати идеалӣ бошад, яъне ду чизи муҳим: гирифтани холҳои гузариш ва интихоби ихтисосҳои гуногун. ва яъне дар доираи гурӯҳи ихтисосҳои якум имконияти донишҷӯй шудан хеле зиёд аст, азбаски озмун барои як ҷой ҳатто як нафарро ҳам ташкил намедиҳад. аз рӯи каминтихобӣ чун солҳои пешин дар ҷои дуюм гурӯҳи ихтисосҳои дуюм иқтисод ва география қарор дорад. чунончи таносуби шумораи довталабони номнависшуда дар доираи ин гурӯҳи ихтисосҳо ва шумораи ҷойҳои тибқи нақшаи қабул ҷудо гардида ҳамагӣ 79.46%-ро ташкил медиҳад. тавре ки аз ин омор бармеояд, боз ҳам озмун барои як ҷой ҳатто як нафарро ҳам ташкил намедиҳад. дар шакли имтиҳонсупорӣ бевосита имсол ягон тағйирот ё дигаргунӣ нест ва
як нуктаро бояд инҷо мо тазаккур диҳем, зеро дар мавриди он борҳо пурсида мешавад. тавре ки маълум аст, тавре ки маълум аст, аз соли 2020 шурӯъ карда имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ тибқи тарҳи нави маҷмӯи фанҳои имтиҳонӣ ба роҳ монда шуд. тибқи ин тарҳ барои довталабони дорои таҳсилоти миёнаи умумӣ, яъне синфи 11 ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, тавассути марказ супоридани танҳо як қисми имтиҳон пешбинӣ гардид ва тавре ки маълум аст, солҳои пеш довталабони мазкур тавассути марказ маъмулан ду қисми имтиҳонро месупориданд. Он ҳам қисми А имтиҳони умумӣ ва қисми Б имтиҳони ихтисос ном дошт. яке аз мушкилоте ки дар рӯзҳои баргузории имтиҳонҳо кормандони марказҳои имтиҳонӣ бо он мувоҷеҳ мешаванд, ин ҷобаҷосозии ашё ва гӯем таҷҳизоти дар имтиҳон мамнӯъ ки довталабон бо худ овардаанд мебошад. ҳарчанд ки ба ҳар як довталаб ёддошт дода шудааст ва дар ин ёддошт дар бораи маводе ки довталаб дар рӯзи имтиҳон бо худ гирифта метавонад маълумот дода шудааст, боз ҳам мебинем ки дар рӯзи имтиҳон довталабон бо худ ашё ва таҷҳизотеро мегиранд ки аслан бо он ворид шудан ба маркази имтиҳонӣ мумкин нест. агар мо ҳуҷҷатҳоеро ки довталаб бояд дар рӯзи имтиҳон бо худ дошта бошад зикр намоям, ҳамагӣ ду ҳуҷҷат аст. ҳуҷҷати якум шиноснома ё ин ки ҳуҷҷати дигари тасдиқкунандаи шахсият бо сурат ки мақоми ваколатдори давлатӣ додааст. ҳуҷҷати дуюм даъватнома ки онро марказ ба ҳар як довталаб дастрас гардонидааст. довталаб бояд дар рӯзи имтиҳон танҳо ҳамин ду ҳуҷҷатро дошта бошад ва албатта дар баробари ин ду ҳуҷҷат довталаб бояд дар рӯзи имтиҳон бо худ ду дона ручкаи оддии рангаш сиёҳ низ дошта бошад. ба довталаб иҷозат дода мешавад ки бо худ дар зарфи шаффоф оби нӯшиданӣ дошта бошад ва тамоми мавод ва ашёи дигаре ки ба ғайр аз инҳоянд, воридсозии онҳо ба маркази имтиҳонӣ манъ аст. аз ин лиҳоз бо истифода аз фурсати муносиб мо боз ҳам хоҳиш менамоем ва даъват менамоем ки талаботро дар вақти ҳозиршавӣ ба маркази имтиҳонӣ довталабони азизи мо риоя намоянд, зеро бори дигар мо хотиррасон менамоем ки дар маркази имтиҳонӣ ҷобаҷогузории ашёи ғайр як мушкилоти худро дорад, чунончи ин метавонад ба воридшавии шахсони дигар гӯем таъсири манфӣ расонад, яъне метавонад боиси навбат пайдо шудани навбат гардад. дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ кафили ягона барои донишҷӯ шудан ин дониш, маҳорат, малака ба ҳисоб меравад ва ҳеҷ кас ё ҳеҷ чиз дар ин раванд ба довталаб кӯмак карда наметавонад. агар мо ҳолати ба тақсимот роҳ наёфтанро гирем, довталабе ки бинобар соҳиб нашудан ба холҳои гузариш аз як ё якчанд субтест ба озмуни тақсимот роҳ наёфтааст, дигар ҳуқуқи иштирокро на дар тақсимоти асосӣ дорад ва на дар тақсимоти такрорӣ. аммо агар довталаб холҳои гузаришро аз ҳамаи субтестҳои дахлдор ва ҳамчунин қисмҳои дигари дахлдор соҳиб шуда бошаду лекин бинобар пасттар будани баллҳои ба даст овардааш дар озмуни тақсимот комёб нагардад, дар ин сурат ба ӯ
ҳуқуқи иштирок дар озмуни тақсимоти такрорӣ низ дода мешавад. яке аз хусусиятҳои имтиҳонҳои марказондаи дохилшавӣ ин додани имконият ба падару модарон ва дигар шахсони довталабонро то маркази имтиҳонӣ ҳамроҳикунанда барои мушоҳидаи раванди имтиҳон аст. ва ин албатта на танҳо хусусияти ин низом аст, ва ҳамчунин яке аз бартариҳои низом низ ба ҳисоб меравад, зеро бо ин роҳ мо метавонем то андозаи дар бораи шаффоф будани ҳамин раванди имтиҳонҳо ба падару модарон маълумот диҳем, зеро тавре ки маълум аст, солҳои пеш аз ҷоришавии ин низом падару модарон ва шахсони дигар чунин имкониятро надоштанд ва албатта агар дошта бошанд ҳам дар баъзе аз муассисаҳои таълимӣ доштанд, яъне имкониятҳо хеле маҳдуд буд. баъд аз ҷоришавии ин низом ин имконият ҳамчун як гӯем меъёри ҳатмӣ муайян шудааст. мувофиқи тарҳи нави маҷмӯи фанҳои имтиҳонӣ барои довталабони дорои таҳсилоти миёнаи умумӣ, яъне синфи 11 ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, вақти имтиҳонсупорӣ вобаста аз ҳар як гурӯҳи ихтисосҳо муқаррар карда шудааст ва албатта ин яке аз бартариҳои тарҳи нави маҷмӯи фанҳои имтиҳонӣ ба ҳисоб меравад, зеро солҳои пеш чунин чиз пешбинӣ нагардида буд. Барои довталабон новобаста аз гурӯҳи ихтисосҳои интихоб кардаашон вақти як хела муқаррар шуда буд. ҳангоми таҳияи тарҳи нав тасмим гирифта шуд ки вақти барои имтиҳон ҷудошуда бо дар назардошти шумораи фанҳо ва шумораи саволу бо дар назардошти шумораи саволу масъалаҳо ва ҳамчунин равияи фанҳо, яъне равияи гуманитарию ҷомеашиносӣ ва ҳамчунин табии риёзӣ муқаррар карда шавад. вобаста ба ҳамин довталабоне ки гурӯҳи ихтисосҳои якумро интихоб менамоянд, вақти ҷудошуда барои онҳо 220 дақиқаро ташкил медиҳад. барои довталабони гурӯҳи ихтисосҳои дуюмро интихоб карда вақти ҷудошуда барои имтиҳонсупорӣ 200 дақиқа аст. барои довталабони гурӯҳи ихтисосҳои сеюм ва чорумро интихоб карда бошад, вақти имтиҳон баробар аст, зеро дар доираи ин ду гурӯҳи ихтисосҳо ҳамаи фанҳои гуманитарӣ ҳастанд ва шумораи саволу масъалаҳо низ баробар ҳастанд. аз ин лиҳоз вақти ҷудошуда барои чунин довталабон 190 дақиқаро ташкил медиҳад. барои довталабони гурӯҳи ихтисосҳои панҷум бошад, вақти ҷудошуда 220 дақиқа аст. дар мавриди ҷорӣ кардани кори хаттӣ дар шакли ҳастед дар доираи имтиҳонҳои марказонаи дохилшавӣ тибқи супоришҳои ҳукуматӣ аз тарафи марказ дар ҳамкорӣ бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон албатта як қатор корҳои зарурӣ анҷом дода шуда истодаанд. чунончи бо дастгирии институти ҷамъияти кушода бунёди мадад дар Тоҷикистон як дастури махсус барои хонандагон низ таҳия гардидааст ва ҳамчунин қайд кардан зарур аст ки дар лоиҳаи тартиби гузарондани имтиҳонҳои марказонаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон ки айни замон дар баррасии ҳукумат қарор дорад, масъалаи ҷорӣ кардани кори хаттӣ ба назар гирифта шудааст ва мо тавре ки маълум аст дар баробари ин дар худи муассисаҳои таълимӣ низ ҳамасола як қатор имтиҳонҳои озмоишӣ мегузаронем ва чунончи тибқи нақшаи марказ бояд дар муассисаҳои таълимӣ озмоиши кори хаттӣ гузаронида шавад. мо фикр мекунем ки агар имконият пайдо намоем, ин корро ҳатман дар
шашмоҳаи дуюм, аниқтараш дар давраи аз сентябр то декабри соли 2021 анҷом бидем ва баъд аз анҷоми чунин озмоишҳо маълумоти зарурӣ барои қабули қарори дахлдор ҷиҳати ҷорӣ кардани кори хаттӣ дар доираи имтиҳонҳои марказонаи дохилшавӣ омода ва ба мақомоти дахлдор пешниҳод карда хоҳад шуд. барои он нафароне ки дар марҳалаи асосӣ ба қайдгирӣ, яъне дар давраи аз 1 март то 30 апрел худро номнавис кардааанду лекин бо ягон сабаби дар даври асосии имтиҳонҳо ки аз 1 июл шурӯъ мегарданд иштирок карда наметавонанд, як даври иловагии дигар пешбинӣ гардидааст. агар рафту довталаб ба чунин ҳолат гирифтор шавад, яъне натавонад ки дар даври асосии имтиҳонҳо имтиҳони дахлдорро супорад ва агар ӯ хоҳиши супоридани имтиҳонро дошта бошад, бояд бевосита ба марказ ё яке аз бахшҳои минтақавии он ё ки худи маркази имтиҳонӣ ариза пешниҳод намояд.